Ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. Барномаи иттилоотии хабарро бо пешниҳоди муҳимтарини рӯйдодҳои рӯз аз телевизиони Баҳористон манзуратон мегардонем. Дар студия Томириси Алишер, нахуст сархати барнома. роҳандозӣ намудани чорабиниҳои омӯзишӣ дар самти амалӣ намудани бандҳои паём дар муассисаҳои таълимии кишвар. идомаи бунёду аз навсозии муассисаҳои таълимӣ дар пойтахти кишвар. ташкилу баргузории чорабиниҳои ҳарбии варзишӣ дар муассисаҳои таълимии кишвар бахшида ба рӯзи артиши миллии ҷумҳурии Тоҷикистон. шарҳи хабарҳо. чуноне ки сарвари давлат дар паёми солонаи хеш иброз намуданд, бунёди миллат аз маориф оғоз меёбад ва ғамхорӣ нисбат ба маориф сармоягузорӣ барои рушди нерӯи инсонӣ ва ояндаи ободи давлат ва ватан мебошад. бо вуҷуди он ки раванди таҳсил дар муассисаҳои таълимӣ ба низоми муайян даромадааст, зарур аст ки барои бозам баланд бардоштани сатҳу сифати таҳсилот, омода кардани кадрҳои баландихтисос таваҷҷӯҳи аввалин дараҷа зоҳир карда шавад. ин нуқтаҳо дар ҳамоише ки дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 10 шаҳри Душанбе доир гардид, мавриди баррасӣ қарор гирифт. дар толори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 10 ноҳияи Исмоилӣ Сомонӣ шаҳри Душанбе бо иштироки як зумра директорону омӯзгорон ва хонандагони таълимгоҳҳои ҳудуди ноҳияи номбаршуда, инчунин намояндагон аз сарраёсати маорифи пойтахт ва шӯъбаи маорифи ноҳияи мазкур доир ба омӯхтану дар амал татбиқ намудани банду бахшҳои паёми солонаи сардори давлат ба Маҷлиси олии мамлакат машварати судманд баргузор гардид. дар чорабинии директори таълимгоҳи рақами 10 ноҳия Суҳроб Давлатов доир ба самтҳои муҳиму асосии хоҷагии халқи ҷумҳурӣ ки дар ин ҳуҷҷати сарнавиштсоз дарж ёфтааст, маъруза намуда қайд кард ки ҳукумати мамлакат ҳадафҳои стратегии миллӣ, яъне таъмин намудани истиқлолияти энергетикӣ, баромадан аз бомбасти коммуникатсионӣ ва табдил додани мамлакат ба кишвари транзитӣ, ҳифзи амнияти озуқаворӣ ва дастрасии аҳолӣ ба ғизои хушсифат, саноаткунонӣ бо суръати мамлакат ва васеъ намудани шуғли пурмаҳсулро тадриҷан амалӣ карда истодаст. ҷиҳати рушди соҳаҳои илму маориф, тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ дар ин муддат аз ҳисоби ҳамаи сарчашмаҳои маблағгузории буҷети давлатӣ зиёда аз 97 миллиард сомонӣ равона гардид. дар 30 соли истиқлолияти давлатӣ 3240 муассисаи нави таълимӣ барои 1 миллиону 400 ҳазор хонанда сохта ба истифода дода шуд. мо омӯзгоронро водор месозад ки дар самти таълиму тарбияи насли наврас тамоми кӯшишу ғайрати хешро равона созем, то ки ҷавонон ва мутахассисони соҳибтахассусро барои рушду нумӯи миллатамон омода намоем. инчунин дигар иштирокдорон низ доир ба дигар бахшу бандҳои ин ҳуҷҷати муҳим сухан гуфта таъкид доштанд ки барои рушду нумӯи соҳаи маориф ва фарҳанг, варзиш, тандурустӣ аз 1 июли соли равон музди меҳнати кормандони мақомоти ҳокимият ва идоракунии давлатӣ, муассисаҳои маориф, фарҳанг, варзиш, тандурустӣ, инчунин стипендияи донишҷӯён 20% зиёд карда мешавад. ҳамзамон баргузории чунин вохӯрию суҳбатҳо доир ба шарҳу тафсири паёми солона дар дигар таълимгоҳу муассисаҳои шаҳру навоҳии мамлакат дар назар дошта шудааст. таваҷҷӯҳи хоса ба соҳаи маориф ва татбиқи нақша, чорабиниву барномаҳои соҳа боис гардидааст ки рушди ин соҳа таъмин шавад. бунёди муассисаҳои наву замонавӣ ва беҳтарсозии шароити созгори таълиму тарбия низ ба рушди соҳа бетаъсир намондааст. имрӯзҳо корҳои ободониву созандагӣ дар пойтахти кишвар шаҳри Душанбе бо маром идома дорад. аз рафти корҳои сохтмонӣ боз як муассисаи таълимӣ ҳамкоронамон Зайнураи Асрор ва Некрӯз Абдуллоев гузориш омода карданд. дар замони соҳибистиқлолии мамлакат дар доираи сиёсати маорифпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар кишвар сохтмону аз навсозии муассисаҳои нави таълимӣ ва ҷавобгӯ ба талаботи замони муосир сохта шуда мавриди баҳрабардории хонандагон қарор дода мешавад. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 12 ноҳияи Исмоилӣ Сомонии шаҳри Душанбе аз зумраи таълимгоҳҳое маҳсуб меёбад ки бо маблағгузории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе пурра аз навсозӣ гардида истодааст. иншооти мазкур аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Саидиён ЛТД бунёд гардида, айни замон дар таълимгоҳ корҳои сохтмонӣ бо маром идома дорад. муассиса аз 3 бинои 3 ошёна ва таҳхона иборат буда, барои 744 нафар хонанда дар як баст пешбинӣ шудааст. тавре иттилоъ дода шуд, тибқи лоиҳа муассисаи мазкур дар маҷмӯъ дорои 24 синфхона
симхонаи технологияи меҳнат барои писарон ва духтарон, озмоишгоҳҳои химия, физика, биология, симхонаи технологияи иттилоотӣ, кабинети лингафонӣ ва утоқҳои корӣ, китобхона, ҳамзамон толори фарҳангӣ барои 280 нафар, толори варзишӣ бо 187 ҷойи нишаст ва ошхона бо 158 ҷойи нишаст мебошад, ки ҳамаи симхонаҳо бо асбобу лавозимоти хониш пурра таъмин карда мешаванд. Ёдовар мешавем, ки муассиса ба таври наву замонавӣ сохта шуда, лоиҳаи он аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди тарроҳ пешниҳод гардидааст. Корҳои сохтмонӣ дар иншооти мазкур ба таври зарурӣ ҷараён дошта, бинокорон кӯшиш намуда истодаанд, ки таълимгоҳро дар вақти муайяншуда бо шароити наву замонавӣ пешниҳоди таълимгирандагон гардонанд. Лозим ба қайд аст, ки соли ҷорӣ аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе танҳо дар пойтахти кишвар сохтмони 5 муассисаи таълимӣ ва 2 муассисаи томактабӣ сохта то соли нави хониш мавриди истифода қарор дода мешавад. Аз рӯи нақшаи ҳукумати кишвар дар 5 соли минбаъда бояд беш аз 1000 иншооти соҳаи маориф дар ҳамаи зинаҳои таҳсилот сохта ба истифода супорида шавад. ҷонок намудани таълими забонҳои хориҷӣ махсусан русиву англисӣ тақозои замон аст. Бино бар иттилои Вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон, дар замони соҳибистиқлолӣ шумораи ҷавонони боистеъдоде, ки барои таҳсил ба хориҷи кишвар фиристода мешаванд, сол ба сол афзоиш ёфта, дар соли таҳсили 2021 ба беш аз 42 000 нафар дар 25 давлати хориҷӣ расидааст. Чорабинии маърифатие, ки дар Китобхонаи Миллии Тоҷикистон баргузор гардид, ба ҳафтаи забони русӣ бахшида шуд. дар толори кӯдаконаи Китобхонаи Миллии Тоҷикистон рӯзи аввали ҳафтаи забони русӣ бо иштироки таълимгирандагону омӯзгорони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами якуми ноҳияи Исмоили Сомонӣ гузаронида шуд. Дар чорабинӣ кормандони китобхонаи мазкур иштирок намуда, хонандагону аҳли нишастро бо ҳафтаи забонҳои хориҷӣ табрику муборакбод намуда, ба онҳо дар ҷодаи таълиму тарбия барору комёбӣ орзу намуданд. Сипас таълимгирандагон бо барномаи ҷолибу рангин, ки бо забони русӣ таҳия гардида буд, хотири ҳозиринро шоду болида намуданд. Онҳо бо барномаҳои фарҳангӣ, аз ҷумла рақс, қироати порчаҳои шеърӣ, ки бозгӯ аз осори адибони рус буд, ва бо ростани дастархон, ки бо хӯрокҳои миллии мардуми рус пур карда шуд, тавонистанд майлу рағбати наврасонро ба омӯхтани забон ва донистани тамаддуни дигар халқу миллатҳо ҷалб намоянд. дар инҷо асосан дар бораи урфу одатҳои мардуми рус хонандагон як гурӯҳ аз муассисаи таҳсилоти миёнаи рақами якум иштирок доранд. хонандагони мо дар инҷо масалҳо, пандҳо, шеърҳо қироат намуданд. донистану омӯхтани забонҳои хориҷӣ аз қабили забони русӣ ва англисӣ талаби замони муосир мебошад. ҳамин аст, ки наврасон ва ҷавонони моро зарур аст ба омӯхтани забонҳои хориҷӣ майлу рағбат пайдо намуда, ҳамеша дар пайи омӯзиши забону донистани тамаддуни дигар халқу миллатҳо бошанд. баргузор намудани чунин маҳфилу чорабиниҳои ақлонию зеҳнӣ меҳру муҳаббати кӯдакону наврасон ва ҷавононро ба омӯхтану аз худ намудани забонҳо ва дигар фанҳои таълимӣ афзун менамояд. ёдовар мешавем, ки чорабинии ҳафтаи омӯзиши фани русӣ рӯзҳои баъдӣ низ идома меёбад. рассом шахсест, ки ҳақиқати ҳолро дар расм тасвир менамояд. аз дунёи тафаккури басу зебои он, ки ҳар касе чашм медӯзад, барои худ чизе пайдо мекунад. дар донишкадаи давлатии санъати тасвирӣ ва дизайни Тоҷикистон дар баробари омӯзишу аз худкунии дигар ҳунарҳо ба санъати рассомӣ низ таваҷҷӯҳи махсус равона карда шудааст. ҳамкоронамон аз ҷараёни омӯзиши санъати рассомӣ гузориш омода намуданд. тавре маълум гардид, дар донишкадаи мазкур донишҷӯёни зиёде ба омӯхтани санъати рассомӣ майлу рағбати беандоза доранд. воқеан санъати рассомӣ касро ба олами тахайюлоти рангин раҳнамун месозад. агар дар ниҳоди шахс завқи баланди зебоипарастии ҳукмфармо бошад, пас метавонад нозукиҳои ин касбро ба осонӣ омӯзад. сайёраи абдураҳмон яке аз донишҷӯёни омӯзишгоҳ ба ҳисоб рафта, муддати 2 сол аст, ки дар риштаи санъати рассомӣ таҳсил менамояд. ном бурда иброз дошт, ки санъати рассомӣ хело ба ӯ писанд аст ва ҳамарӯза бо тайёрии ҷиддӣ ба дарсҳо ҳозир мешавад. тибқи иттилои масъулин, дар донишкада 1700 нафар донишҷӯ ба таълиму тарбия фаро гирифта шуданд. дар риштаи санъати дӯзандагӣ бошад, духтарон ба духтани либосҳои миллӣ машғуланд. тавре мушоҳида намудем, барои духтани либос сараввал онро рӯи авроқи сафед эҳтиёткоронаву моҳирона тасвир мекунанд, то ки ба атрофиён диққатҷалбкунандаву таъсирбахш бошад. баъдан матои лозимиро интихоб намуда ба духтани он шурӯъ менамоянд. фарида мирзоева тӯли 5 сол аст, ки дар ин омӯзишгоҳ таҳсил менамояд. мавсуф иброз дошт, ки
дар давоми 5 соли таҳсил бисёр нозукиҳои касби дӯзандагиро омӯхтааст ва тарзи духтани либосҳои миллиро низ аз худ намудааст. тӯли ин 5 сол ман бисёр чизҳоро аз худ кардам. Аз омӯзгорони соҳиб тахассус бисёр чизҳоро аз худ кардам ва омӯзгорон миннатдории худамро баён мекунам. ёдовар мешавем ки ин гуна фаъолияти эҷодӣ имконияти ҳарчи бештар дарк кардани зебоӣ ва ҳаводиси зиндагиро фароҳам оварда дар баланд бардоштани завқи бадеии инсон ва шакл гирифтани шахсияташ аҳамияти калон дорад. тибқи амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар соли 2022 озмунҳои ҷумҳуриявии фуруғи субҳидонӯ китоб аст тоҷикистон ватани азизи ман ва ин фуруғи маърифат баргузор карда мешаванд. Дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон омодагии довталабон ҷиҳати иштирок дар озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман дар сатҳи зарурӣ ҷараён дошта аллакай нақша чорабиниҳо дар ин самт тартиб дода шудааст. Ҳамкорони минтақавиамон мавзӯъро пайгирӣ намуданд. дар асоси амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон аз 3 феврали соли 2022 таҳти рақами 154 дар саросари мамлакат озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман эълон гардида вазорату кумитаҳо вазифадор гардиданд ки дар соли нави мелодӣ озмуни ҷумҳуриявиро дар саросари мамлакат дар сатҳи баланд баргузор намоянд. давоми 3 соли охир аҳли фарҳанги вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон бо мақсади дарёфти истеъдодҳои нав дар соҳаи санъати мусиқӣ баланд бардоштани маҳорати касбӣ тақвият бахшидан ба ҳунари баланди иҷрокунандагӣ сатҳи касбии асарҳои нави мусиқӣ интихоби намунаҳои беҳтарини оҳангу суруд озмуни ҷумҳуриявӣ таҳти унвони тоҷикистон ватани азизи манро дар шаҳраку деҳот ва нояҳои вилоят дар сатҳи баланд доир намуда беҳтаринҳоро ба даври ҷумҳуриявӣ сафарбар намуданд. ба даври вилоятии озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман беш аз 200 нафар беҳтарин иштирокчиён ширкат варзида аз рӯи номинатсияҳои навозандагӣ композиторӣ ва сарояндагӣ дар ҳузури ҳайати якамон маҳорати худро нишон дода беҳтаринҳо дар даври ҷумҳуриявӣ соҳиби мақоми намоён ва ҷойҳои ифтихорӣ гардиданд. истеъдодҳои наве ки баъди эълон гардидани озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман рӯи саҳна маҳорати касбии худро нишон доданд айни замон дар бахшҳои фарҳанги шаҳру навоии вилоят бо кори доимӣ таъмин гардида 12 нафар дар консерваторияи миллӣ ва донишкадаи фарҳанг ва санъат ба омӯзиш фаро гирифта шуданд ки дар оянда имконият доранд дар рушди фарҳанги асили халқи тоҷик ва таъмини соҳа бо кадрҳои баландихтисос такони дигаре бахшанд. аҳли фарҳанги вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон дар назди худ мақсад гузоштанд ки барои пешрафти фарҳанги асили халқи тоҷик ва муайён намудани шароити муосир барои кормандон аз тамоми имкониятҳо истифода намоянд. дар соли 2022 эълон гардидани озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман кормандони шӯъбаи фарҳанги вилоят дар ҳамдастӣ бо иdoраву муассисаҳои марбута кӯшиш менамоянд дар баргузории озмун дар шаҳру нояҳои вилоят аз худ ҳиссаи арзанда гузоранд. имрӯзҳо дар муассисаҳои таълимии вилояти суғд бахшида ба рӯзи артиши миллӣ чорабиниву мусобиқаҳои ҳарбӣ варзишӣ роҳандозӣ гардида истодааст. дар ин раванд дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 16 шаҳри Хуҷанд таи 15 рӯз спартакиадаи ҳарбӣ варзишӣ аз рӯи 12 намуди варзиш идома ёфта дар он хонандагони синфҳои аз 5 то 11 ширкат варзиданд. бахшида ба рӯзи артиши миллӣ дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 16 шаҳри Хуҷанд спартакиадаи варзишӣ байни хонандагони синфҳои аз 5 то 11 оғоз гардид. директори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии мазкур дар маросими ифтитоҳи чорабини ҳарбӣ варзишӣ қайд намуд ки ҳадафи асосии роҳандозӣ намудани спартакиадаи варзишӣ пеш аз ҳама тарғиби тарзи ҳаёти солим миёни хонандагон ва баланд бардоштани ҳисси ватандӯстии онон роҳандозӣ шуда 15 рӯз идома меёбад. спартакиадаи ҳарбӣ варзишӣ аз рӯи намудҳои футбол, волейбол, теннис, шашка, шоҳмод, турникашӣ, арғамчинкашӣ, давидан ба масофаҳои 60 метр, 100 метр, дастхобонӣ ва ҷаҳидан ба дарозӣ ҷараён ёфта хонандагон дар намудҳои дӯстдоштаи худ қуввасанҷӣ мекунанд. мақсади асосии баргузории спартакиадаи дохили мактабӣ ин ҳарчи бештар ҷалб намудани наврасону ҷавонон ба варзиш ва ҳарчи бештар ҷалб намудани хонандагон ба ин ё он намуди варзиш барои аз ҳар гуна роҳи бад ва ё ин ки оварагардӣ накардани ҷавонон мебошад. ва ногуфта намонам ки шуруъ аз моҳи декабри соли 2021 дар муассисаи мо маҳфили каратедо ташкил карда шудааст ки дар он маҳфил танҳо хонандагони мо дар он маҳфил машқу тамрин менамоянд. ҳайати ҳакамон аз ҳисоби маъмурияти муассиса ташкил ёфта ба маҳоратсанҷии хонандагон баҳогузорӣ мекунанд. ногуфта намонад ки дар муассисаи мазкур ҳастанд хонандагоне ки ба варзиши касбӣ майлу рағбати зиёд доранд ва борҳо қувваашонро дар мусобиқаҳои хурду калон муваффақона санҷидаанд.
бинандагони азиз, бо пешниҳоди ин матлаб барномаи иттилоотии хабар ба анҷом расид. Дигар барномаҳои ҷолибу диданиро метавонед аз сомонаи телевизиони Баҳористон www.tfb.tg дастрас намоед.